салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯзсаи мо квартира ва квартираҳои кредит ва хонаҳои иҷора мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестен, подписатсия кунед, лайк бонед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай ва эҳтиромона хоҳиш мекунем навора поделитсия кунед. касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, рақами мо дар рӯи экран мешавад. Бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сумма. ина квартираи новостройкаи фурӯшии кредит қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон. як хонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад, 35 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ боз савдо мешавад. харидор аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экрананд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона айни ҳол сохтумон рафтааст, сохтумонаш дар дуюм этаж омадагиай, доми 6 ошёна мешавад. маълумоти бештар дар рӯи экран мешавад ва боз рақамашон дар рӯи экран. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештар дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, дар назди нотариуси нав, кӯчаи Ҷавонон. як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 37 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 115 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷатош ҳамаш аз саъат карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. инак дӯстони азиз, чӣ гунае ки хоҳиш карда будин хонаи иҷора. инак хонаи иҷора қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, рӯбарӯи Саодат, 82 микрорайон. як хонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад, 30 метр квадрат мебошад. як моҳа иҷораш 1100 сомон мебошад ва боз арзонам мекунанд. аз номи канал гап занед, маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас намоед. номи соҳиби хона Шамсиддин мебошад. ҳама чизи чораш муҳайё мебошад, фақат даромада зиндагӣ мекунед. ина хонаи замини иҷора қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Исмоили Сомонӣ, назди бозори Кушониҳон. як моҳа иҷораш 900 сомонӣ мебошад. ба иҷора дода мешавад ба оилавӣ ёки занак ёки духтарода. марҳамат, занг занед, рақамош дар рӯи экран мебошад. маълумоти бештарро дар соҳиби хона дастрас намоед ва чӣ гунае ки мебинед дар рӯи экран ҳамаи чизи хона муҳайё мебошад, фақат даромада зиндагӣ мекунед. боз арзон аст, 900 сомон аст.